салом алейкум дӯстони азиз, хуш омаден ба канали мо. умеддорам ҳамаи шумо хуб ҳастен. медонам ки ир аз продажара интизор буден. духтарако навор аз бозори Корвон, тарафи Тиллобозор, 12 дарвоза, 28 магазин. рияди магазинои шишагӣ. се либос 100 сомон. ира бинен духтарос тройкаяй, се танам хели тройкаш 100 сомон, яъне як комплекташ 33 сомон меафта духтаро. марҳамат иҷада беҳад бисёрай двойка ва тройка ҳамашон арзон шудагиян. ира бинен се либос 100 сомон. ина тройкаян бо рақамҳои савдогар ҳастай дар рӯи экран. касе ки даставка мехоҳад ё ки омадаи наздик диданӣ мехоҳад, марҳамат нависеншона ё ки биёен ай пеш борошона бинен. беҳтарин борора барои шумо распродажа кардагиян. наиш двойкай дидин. аз ин чанд расветкай мана расветкаошон духтаро двойкаян. сеташ 100 сомон. иҷада бисёрай сеташ 100 сомона беҳад бисёрай. анабад бо 50 сомона доран ва ёшам ҳози дарафти навор нишон метем. ина ино диден духтаро, ино тройкаян. двойкаяна двойкаян. мана ин моделиш бо тройкаяй. ҳамино ҳамаш 100 сомон. сеташ мана духтарако интихобшон хеле ва хеле бисёрай. бо биёин хитон бо нақстар мешава. ба дариҷа инаи моделакора бинену чихе хушруван. ино 50 сомон. размерои калонтараш мана 50 сомонай. бинен чихе хушру. чанд модел дора, чанд расветка дора. мана беҳтарин дизайно барои фарзандои шумо. мана 50 сомон. инам двойка 50 сомонай духтаро. качествошонам ҳамаш материалош чияй? духнитка. мана ира бинен рисункошон чихе бо ҳар хелаяй. иша бинен. ина духтаро двойка 50 сомон. ана иш тройка ая, тройка 50 сомон иҷада. качествои нағзи иҷада бор бисёрай духтарако. ози бо духтаришам нишон метиём. ёш и тараф бачагиян. мана 50 сомони. мана тройкора бинен. касе барои савдо мегира, касе барои фарзандош мегира, марҳамат биёен. беҳтарин нуқтаи савдо бозори Корвон, тарафи Тиллобозор, 12 дарвоза, 28 магазин. рияди магазинои шишагӣ мешавад духтаро. ҳами ки вориди бозор гаштен, ҳами якум рияд биёен то охира, яъне охирони рияда рақами 28 магазин ҷойгирай. тройкара бинен хушругиша 50 сомонай. мана беҳтарин. иҷада интихобуш хеле зиёдай. ҳам духтариш, ҳам бачагиш. мана кадомеша ки инҷа мегирен. аз ин тараф 50 сомонай. ана баъд духтаракиш духтаро. мана духтаронашам бинен иқа хушруван. мана диден духтаро хушругира бинен двойкаяй. ё 50 сомон. мана чандта расветка дора. двойкачиҳои хушрӯ барои кӯдако ярки фасон. начосдор ҳастай, беначос ҳастай. мана ёра бобинен 50 сомон. ҳама намудаш ҳастай. инаи кофтичкаҳо чандан? инаи 40 сомона ҳастай. кофтичкаҳо 30 сомона ҳастай. мана духтарако бо биёен аз ин моделҳоям тамошо кунен. ана ирияд чанд сумай? ирияд 80 сум 100 сум хел. ирияд дигай нархаш, лекин ин қисми поёна бинен чихе хушрӯ. хулоса тамошобинони азиз, аз се либос 100 сомона сар карда то 80 сомонара иҷада пайдо мекунен. лекин ҳам се либос 100 сомонашон, ҳам 50 сомонаошон беҳтарин нархай. бовар кунен, и хели нарх ягонҷода нестай. мана се либос 100 сомона. касе духтаро бизнес кушуданен, барои савдо гирифтанен, марҳамат биёен ҳамин нуқтаи савдо бо ай пеш борошона бинен. иҷада баъд бо ҳастай рамхел пояфзолои кӯдакона. ино чанд сомон? 20 сомон. ина духтаро 20 сомон. и попшичакора бинен иқа хушруван. иҷада ёшам инам иҷа кадомеша мебинен диден 20 сомон. ай тамошобино донаш 50 сомон бо донаш ҳози 20 сомон шудагиай. як бори дигар такрор мекунем. навори имрӯза аз бозори Корвонай, тарафи Тиллобозор, 12 дарвоза. ина духтаро якум рияди магазинои шишагӣ, 28 магазин.